дар доираи талаботҳои қонунгузории ҷорӣ, кормандони раёсати хадамоти давлатии назорат ва танзим дар соҳаи нақлиёт дар минтақаи Рашт назорату танзими соҳаро баро монда, барои амалӣ намудани фаъолиятҳои мушаххаси соҳа ҳамарӯза корҳои муҳимро ба роҳ мемонанд. барои бе иҷозатнома фаъолият намудан, риоя накардани шарту талаботи иҷозатнома, дағалона вайрон намудани қоидаҳои мусофиркашониву боркашонӣ, риоя накардани қоидаҳои нигоҳдории роҳҳо ва зарар расонидан ба роҳҳои автомобилгард аз ҷониби кормандони раёсати мазкур протоколҳои ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ тартиб дода шуд. барвонандагоне ки аз қонун саркашӣ мекунанд бо моддаҳои 510 ва 511 кодекси ҳуқуқвайронии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон протоколҳо тартиб дода мешавад. ба гуфтаи масъулин, бештари қонунвайронкуниҳое ки ҳамарӯза ба қайд гирифта мешавад, инҳо ронандагони автомобилҳои калонҳаҷм ва микроавтобусҳои мусофиркашонӣ мебошанд. ҳуқуқвайронкунӣ бештар аз тарафи воситаҳои нақлиёти гаронвазн ба қайд гирифта мешавад ки дар ин самт ҳам кормандони раёсат бо моддаи 311 нисбати воситаҳои нақлиёти гаронвазне ки аз меъёри муқарраршуда зиёд бор мекунанд ба протоколҳои маъмурӣ тартиб додаанд. маврид ба зикри хос аст ки дар натиҷаҳои кори ҳамарӯзаи раёсати хадамоти давлатии назорат ва танзим дар соҳаи нақлиёт дар минтақаи Рашт дар ҳамаи самтҳои фаъолияти ин соҳа, хусусан дар шаҳри Ваҳдат, ҳангоми наворбардории гурӯҳи эҷодӣ муайян карда шуд ки новобаста аз корҳои ба анҷом расонидашуда ҳанӯз камбудиҳо дар роҳу воситаҳои нақлиёт ба назар мерасанд. бинобар ин, аз ҷониби кормандони соҳа дар шоҳрои Душанбе, Ваҳдат, Рашт нисбати ронандагони воситаҳои нақлиёти гуногун тамға ҳам корҳои фаҳмондадиҳӣ ва ҳам протоколҳои маъмурӣ анҷом дода шуд ки ин метавонад дар оянда барои риояи оддитарин қоидаҳои ҳаракат дар роҳ мусоидат кунад. иброҳими Неъмат, Айюбхони Маҳмурод, шаҳри Ваҳдат, ҷаҳоннамо.